Сабтёвуз аз студияи Шаҳром Медиа. Яв Саёд имрӯз мара мефурам ҳамдарди ғарибошам. Мара мефурам ғарибшам хубтареш. Ранги ҳар як бародари ғарибам. Шабои бехобӣ кашем. Марам ёд кунам падар модарма. Марам ранҷи бисёр бикашем. Орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. Ғарибӣ шикастак мара дига. Тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак. орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. ғарибӣ шикастак мара дига. тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак. мара мефорам ғарибчам азоби бисёр бикашем. ранги ҳар як ҳамватанам шабои бехоб бикашем. марам бибинам азоба дар рӯзои хунукӣ. биган саёд чо кадеси таи либосои тунукӣ. ишқ гуфта ғариб шидӣ ё ки зиндагӣ маҷбур кад. як тараф ғами арӯсум бад зиндагӣ маҷбур кад. мехостум та чишма бошам як тараф. суми дарсом шидо чаи дихта маҷбур кад. суми қалинги тайёр шид. надонистам чӣ кор кунам. дарс партофта омадам ишқам. ай даст нарава ҳаёти хидмат сӯзондам. орзуи ғарибӣ кардам, гуфтам бинам ҳамватанма. ба ҷои нони ё чагӣ марам бихӯрам ба тона. марам ранги ғариб бо ғами арӯс бихӯрам. чеҳраи падар модарма фақат дар имо бибинам. ҳар як дарди ғариба фақат худованд медона. ай пишти ишқу ошиқӣ даст ба чӣ коро мезана. орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. ғарибӣ шикастак мара дига. тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак. орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. ғарибӣ шикастак мара дига. тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак. орзуи ғарибӣ кардам, дидам ҳоли ҳамватанма. дар болои семиховай мереза оби дидайма. сурати арӯс да дасташ оби чашм бари рӯ омад. мега арӯсам шукадес, ай дастам ҳичӣ наомад. орзуи мурдан надорам, э худо ту ҷонма биги омадак. хабари туиш ба мурдани худ марозӣ. бас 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 дига ошиқ намешам. ишқи лаънатӣ шикастма дига. ман маҷнун намешам. э худои меҳрубонам, нигоҳ ки ҳар як ғариба. орзуи ғарибӣ кардам, дидам азоби ғариба. ишқ гуфта меҳнат кадес, неки хиёнат мебина. болои иқа азоб неки тоқат мекунам. баъзеш хиёнат мебина, тоқат када меҳнат кадес. баъзеш ай ғами ишқ даст ба чӣ корои задес. э худо сабра ато кун касе ки ай ватан дура. имрӯз касе хиёнат дид оби чашмаш бари руда. э бародарои ғарибам, орзуи ғарибӣ дошам. имрӯз дидам ғарибира. азоби бисёр ма дошам. чизе тасаввур мекардам азоби ғарибира. ай уда сахттар ма дидам и ранҷи ғарибира. орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. ғарибӣ шикастак мара дига. тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак. орзуи ғарибӣ кардам, не ки то ҳол пушаймонам. ғарибӣ шикастак мара дига. тоқат надорам азобу ранҷи ғарибӣ. уже дабади мазадак дига. ғарибӣ намегум, ғарибӣ маибм кадак.